Баъд аз 2 соли ҳуҷҷатгузории ҳаётам ва нашри пайдарпайи наворҳо дар YouTube, ман ҳис кардам, ки ба ман челленҷи нав лозим аст. Чизе ки бузургтар бошад, болотару фаротар бошад аз корҳое ки то ба имрӯз кардаам. Чӣ тавре ки шумо медонед, ман ба донишгоҳ рафтаму 3,5 соли ҳаёти худро дар он ҷо масраф кардам, то ки соҳаи айтиро омӯзам. Вале сипос ба COVID-19, ки моро дар хона шинонд ва ҳамаи он дарсҳо фосилавӣ шуданд. Ман бошам, ҳар чизеро то ба имрӯз медонам, сипос ба курсҳои онлайнӣ ва таҷрибаи кориам аст. Дар тӯли 23 соли ҳаётам ягон курс ва ё барномаи тоҷикие наёфтам, ки маро бо забони модариам айтиро омӯзонад. Ҳамаи курсҳое ки ман хондам, ҳам дар донишгоҳ ва ҳам аз ҷаҳони онлайнӣ, ҳамаш бо забони хориҷӣ буд. Агар бо забони тоҷикам мебуданд, маро аз забони барномасозӣ шурӯъ мекарданд, дар ҳоле ки ман дар асл намедонам, ки чӣ тавр компютер кор мекунад. Баъд аз хатми донишгоҳ дар соли 2023 ман ба хулоса омадам, ки сомонае месозам ва дар ин сомона ба ҳамзабононам маҳоратҳои рақамӣ ва айтиро аз сифр бо забони тоҷикӣ дарс хоҳам гуфт. Инак баъд аз 7 моҳи заҳмату талошҳо мо ин сомонаро омода кардем. Ман бошам, баъд аз 4 соли таҷрибаи кории касбӣ дар соҳаи айти ва гирифтани дипломи аврупоӣ, ниҳоятан ҳис кардам, ки ман омода ҳастам курсеро созам, ки Ризои 16сола аз ман ифтихор хоҳад кард ва ин курс ба Ризои 16сола роҳеро ба соҳаи айти, ба соҳаи афсонавитарин дар асри 21 хоҳад кушод. Вақте расидааст, ки Ризо Гиёев ба тоҷикони сайёра бо забони тоҷикӣ аз сифр айтиро дарс гӯяд. Вақте расидааст, ки аз донишгоҳҳо болотар ва фаротар равем. Вақте расидааст, ки системаи омӯзиширо иваз кунем. Ана барои ин корро кардан аз донишҳои сертификатҳои стандартии ҷаҳонӣ бояд ки истифода барем. Вақте ки ман аввалин бор корномаи худро дар айти шурӯъ кардан мехостам, ба ман як харитае, як роҳе, як нишонае лозим буд. Ана сипос ба ширкати амрикоии CompTIA мо ҳамаи он донишҳои айтиро қадам ба қадам, нуқта ба нуқта меомӯзем. Як якбора аз барномасозӣ шурӯъ намекунем ва дарҳол ноумед намешавем. Айти танҳо барномасозӣ нест. Айти афсонавитарин корнома дар асри 21 аст. Айти буд, ки зиндагии маро иваз кард. Айти буд, ки ман аз ҳуҷраи хурдакаки хобгоҳам набаромада, дар як кишвари бегона корнома сохтаму ҳамчун донишҷӯ зиндагӣ кардам. Айти буд, ки ман бо сари баланд 3,5 сол дар донишгоҳ таҳсил кардаму маблағе аз волидайн пас аз синни 18солагӣ нагирифтам. Айти буд, ки ман ҳар субҳ интизори автобус дар истгоҳ дар фаслҳои сармо нашудам. Ана айти ва ё ки фановарои иттилоот дар дохили худ дунёҳои гуногунро дорад ва ҳар як инсон бояд ки дар ин ҷаҳони бемайлони айти дунёи худро коваду ёбаду ҷӯяд. Ту бояд коре ёбӣ, маҳоратеро ёбӣ, вазифаеро ёбӣ дар соҳаи айти, ки ту онро дӯст медорӣ. Ва ана сипос ба ширкати CompTIA, ки онҳо маҳз сертификати ITF Plus ва ё ки асосҳои айтиро таъсис доданд. Исто, този гуфта метавонӣ, ки ҳей Ризо, акнун нақша чист? Ту инро аллакай медонӣ. Нақша он аст, ки ман курсҳои айти месозам ва инро аз ITF Plus оғоз мекунам, то ки асосҳои айтиро бо забони тоҷикӣ барои тамоми тоҷикони сайёра омӯзонам. Баъдан мо ҳам хел меравем ба A Plus, Network Plus, Security Plus ва ҳам хел меравем ба киберамният. Сохтани ин курсҳо солҳои тӯлониро дар бар мегирад. Агар манро рӯҳа нашикананд ва соғу саломат бошам, аз ин кор ҳаргиз даст нахоҳам кашид. Роҳ хело дароз ва тӯлонӣ аст. Барои ин корро кардан заҳматҳои шабонарӯзӣ лозим аст. Дастгирии ҷомеа, сохтани абарқудраттарин даста, диққат кардан дар як вазифа барои муддати хелам зиёд лозим аст. Ин корро ман хоҳам кард. Ана барои ҳамин ман Ризо Гиёев аз рӯзи 1 апрел соли 2024 сохтани афсонавитарин курси ITF Plus тоҷикиро шурӯъ хоҳам кард. Аз 1 апрел шурӯъ карда то 15 май ман ба торикӣ меравам. Дур аз шабакаҳои иҷтимоӣ мешавам. Дур аз ҳама касу ҳама чиз. Дигар навор эҷод намекунам, чун намехоҳам, ки диққатамро парешон кунам. Шояд барои ин курсро омода кардан ба ман 1,5 моҳ лозим бошад, шояд 2 моҳ, ман намедонам. Афсонавитарин скрипт, таҳрир, танзим, сифати баланди навор, садо ба дараҷаи кайҳонӣ ва курси ITF Plus-еро месозам, ки туро ҳаргиз ба хоб намебарад ва туро аз сифр ба ҷаҳони IT шинос мекунад ва роҳеро барои идомаи корномаи ту дар IT мекушояд. Яке аз мақсадҳои бузурги ман дар соли 2023 ин ба тиҷорат табдил додани вебномаи ютубиам буд. Ман ин корро кардам. Барои як сол ман ҳар ҳафта новобаста аз вазъияти зиндагӣ навор нашр кардам. Баъд аз 7 соли нокомӣ ахиран ман 1000 дӯсти онлайнӣ дар ин вебнома ҷамъоварӣ кардам. Акнун вақти он расида буд, ки ман ба YouTube барои пайваст шудан ба барномаи шарикии YouTube ё ин ки YouTube Partner Programs, барои он ки мо монетизатсияро фаъол кунем, аризаи худро фиристам. Хоб, сабабе ки айни замон ман дар рӯи ҷойгоҳам нишастам ва ин наворо мекунам, он аст, ки вақте ки агар ҳамин YouTube AdSense маро қабул кунад, Ман метавонам, ки аз ҳамин рӯи ҷойгаҳам нишаста навор кунаму, бале, маблағ даромад дорам ё ин ки ютубро ба тиҷорат табдил диҳам. Вале мушкили он аст, ки ман тақрибан 3 рӯз мешавад, 4 рӯз мешавад, ки интизорам, ки кай ютуб ана ҳамон адсенси манро қабул мекунад, ва мутаассифона то ҳол ягон хабар нест аз онҳо. Ва сабабе, ки ман дар имрӯз дар болои ҷойгаҳ истодаму ба шумо ин наворро карда истодам, он аст, ки бисёриҳо ҳамин гуна гап мезананд. Барои мисол, дар Амрико ки ё ки дар кишварҳои аврупоӣ, ки чӣ тавр аз болои ҷойгаҳи худ набаромада маблағ даромад овард, ки ҳамин аст: ту навор эҷод мекунӣ, дар ютуб мегузорӣ ва ютуб вақте ки ана ҳамин партнёрии худро ки қабул ки кард, туро ки ҳамчун партнёр қабул кард ё ин ки шарик қабул кард дар ҳамон барномаашон, аллакай ту метавонӣ, ки таблиғот гузорӣ дар ҳар як наворе, ки ту эҷод мекунӣ. Ва бале, ҳамин буд сабабе, ки ман аз ҷойгаҳам ин наворро кардам. Вале як дақиқа, як дақиқа, як дақиқа. Хоб, мушкили он аст, ки ту барои ба адсенс пайваст шудану тиҷорат, ютуби худро ба тиҷорат табдил додан, роҳҳои дарозеро бояд тай кунӣ. Яке аз ин роҳҳо ин аст, ки ту бояд 4000 соат тамошобин дошта бошӣ ва дигар ин ки 1000 дӯсти онлайнӣ ё ин ки 1000 обуначӣ дар вебномаи худ, ва баъдан ютуб метавонад, ки онро ба партнёрии худ қабул кунад. Ва чаро ки ин гуна қонунҳоро онҳо сохтанд? Чунки онҳо мехоҳанд донанд, ки оё ту дар ҳақиқат ки меҳнат мекунӣ ё ин ки не. Чунки бисёриҳо ба ростӣ ютуб оғоз мекунанд, баъд аз як ҳафта, 2 ҳафта, 3 моҳ, 4 моҳ, ҳатто як сол навор эҷод мекунанд, баъдан мебинанд, ки касе онҳоро тамошо намекунад ва дарҳол ноумед мешаванд. Ва ба ютуб ин гуна одамон лозим нест. Ба онҳо лозим аст одаме, ки дар ҳақиқат ки дӯст медорад навор карданро, меҳнат мекунад, навор эҷод мекунад ва то ки онҳо низ даромад дошта бошанд аз ту. Барои мисол, 60 фоизи маблағро ютуб мегирад. Аз агар ки ҳамин адсенси ман қабул шавад, 60 фоиз, ҳамагӣ ба ман 40 фоиз мемонаду халос. Вале ба ҳар ҳол сабабе, ки онҳо ин гуна қонунҳоро сохтанд, он аст, ки ту бояд дар ҳақиқат нишон диҳӣ, ки ту ҳамон низом дорӣ, дисциплин дорӣ, барои якчанд сола новобаста аз вазъияти зиндагӣ навор эҷод мекунӣ. Ва ман ҳам ҳамин хел, барои мисол, аз соли 2017 ин ҷониб барости якчанд вебномаи ютубӣ сохтам ва мехостам, ки онҳоро низ ба тиҷорат табдил диҳам, вале мутаассифона натавонистам. Ва ана ин вебномае, ки айни замон дорам, Ризогиев, аз соли 2020 фаъол аст ва аллакай 4 сол мешавад, ки 1000 обуначӣ ба зур ҷамъоварӣ кардем ва бале, ҳамон 4000 соатам ҷамъоварӣ кардем ва айни замон интизорем, ки ютуб адсенси моро қабул кунад. Рӯз бахайр! Имрӯз 12 март аст ва ман хабари хеле ҳам хуб дорам аз ютуб, чунки барои ба партнёрии ютуб ё ин ки бо ютуб шарик шудан дар ин тиҷорат ба ту лозим аст, ки се қадами хеле муҳимро гузарӣ. Ва мо имрӯз аллакай ду қадамашро бомуваффақ гузаштем. Ва аввалин қадам ин аст, ки ту танҳо қонунҳои ютубро қабул мекунӣ, ва дуюм қадамаш бошад, адсенсро ба ютуб пайваст мекунӣ, ва баъдан сеюм қадам он аст, ки онҳо мебинанд ҳамаи наворҳои тура, ки наворҳои ту дуздӣ нестанд, қонунҳои ютубро поймол накардаӣ ва як видеосоз ё ки филмсози ҳақиқӣ ҳастӣ, ки дар ҳақиқат ки меҳнатҳои туст, эҷодкориҳои ту ҳастак. Ва ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам, ки чанд рӯз гузашт, то ки ютуб адсенси манро танҳо пайваст кард, на ин ки умуман ана ҳамон стампи худро гузошт дар маро ҳамчун партнёрии худ, балки танҳо адсенс. Хоб, ана ин паём аст аз ютуб, ки рӯзи 3 марти соли 2024 ба ман равон кард ва ман рӯзи 4 март бошад ба ҳамин тугмаи apply зер карда, аризаи худро ба ютуб равон кардам. Ва баъдан аллакай имрӯз, ки бошад 12 марти соли 2024 аст, ва хушбахтона баъд аз 10 рӯз ан ҳамин қадами дуюм аллакай ба мо пайваст шуд. Танҳо қадами якум он аст, ки ту ба тугмаи apply зер мекунӣ ва қонунҳои ютубро қабул мекунӣ, ва баъдан вобаста аз аризаҳое, ки ба ютуб равон карда шудааст, ва вобаста аз чӣ қадар одам мехоҳад, ки адсенси худро пайваст кунад, вақт мегирад. Ва барои ман ҳамагӣ, агар ки имрӯз 12-ум бошад ва ман рӯзи чорум супорида бошам, мумкин як 8 рӯз гузашт ё ки як ҳафта. то ки AdSense қабул кунад ан ҳамин қадами дуюмро. Сабабе ки ман ин наворро эҷод мекунам он аст, ки дар оянда ман бовар дорам, ки ютуберҳо, филмсозон, эҷодкорон зиёд мешаванд дар ҷаҳони ютуби тоҷикӣ ва ман умедвор ҳастам, ки ин наворе, ки ман имрӯз эҷод мекунам, ба онҳо қимате медиҳад, кӯмаке мерасонад. Ва чунки бисёр саволҳое аст дар ин миён, ки вақте ки ту аризаи худро равон мекунӣ, мутаассифона, ютуб бисёре аз аризаҳоро рад мекунад бо сабабҳои қонуншиканӣ ё ин ки бо сабабҳое ки ҳамун эҷодкор қонунҳои ютубро шикастааст. Ва ман танҳо мехоҳам, ки ҳуҷҷатгузорӣ кунам, чӣ қадар вақт ба ман тӯл кашид, то ки ман, бале, партнёри ютубро пайваст кунам ва бо ютуб шарик бошам. Ва то ба имрӯз аллакай 10 рӯз мешавад, ки ин идома дорад. Аллакай 10 рӯз шуд, ки ман то ҳол интизорам, ки ютуб. Shut up, Siri! Бале, ютуб кори моро анҷом дода истодааст ва мумкин ки як моҳ гузарад, ман намедонам, шояд ки як моҳ, шояд ки боз як ҳафтаи дигар. Вау, вау, интизор надоштам, ман барости интизор надоштам. Ҳозир 10 дақиқа пеш ман навор кардам ва фикр мекардам, ки як моҳ баъд ютуб боз ба ман бармегардад. Вале бинед, ин вебномаи ютуби ман аст ва ин паёмро ютуб соати 1:51 ба вақти Варшав, 13:51 PM равон кард ва ҳозир соат бошад 13:52 аст ва навиштааст, ки "Welcome to YouTube Partner Program. Congratulations, you have been accepted into the YouTube Partner Program." Чӣ маъно дорад? Мега, ки хуш омадед, Ризогиев, муҳтарам Ризогиев, ба шарикии YouTube. Мо шуморо табрик мегӯем ва шумо айни замон қисме аз дастаи, бале, ютуберҳо ҳастед. Ва баъдан агар ки равем ба, камтарак хира аст, окей, баъдан равем ба Earn, чӣ хеле ки мебинед, аллакай ки YouTube ҳама афсонавӣ memberships, ҳама пешин, ҳама омода аст айни замон. Бале, дӯстои азиз, ба ман ҳамагӣ тӯл кашид 10 рӯз ё ки 11 рӯз, то ки ба партнёри YouTube умуман пайваст шавам, умуман пайваст шавам. Яъне ҳамин раванд танҳо ҳамагӣ 10 рӯз буд ва ин дар ҳақиқат ки зебост. Ман баростӣ интизор надоштам аз YouTube, чунки наворҳои ман баростӣ қонуншиканӣ надоранд. Ягон наворҳои ман, наворҳо ҳамаш аз худам аст, эҷоди худам аст, мусиқиҳои зебое, ки бе ҳуқуқи муаллиф дорандро доштам ва ҳама афсонавист. Дар як ва ё 2 моҳи оянда ман навор эҷод нахоҳам кард, чун ман шахсе ҳастам, ки ҳар кореро мекунам, ба он 110 фоизи энерҷӣ ва диққати худро мегузорам. Наворҳои ман ба дараҷаи касбӣ, ҳикояҳои зебо ва қимат дар дохили худ доранд ва ин вақти зиёд ва заҳмати зиёдеро талаб мекунад. Вале шояд ки дар як ҳафта як маротиба бо шумо дар пахши мустақим барои якчанд соат бошам ва шуморо аз курси худ навсозӣ кунам. Ба ҳар як касе, ки маро дар ин сафар ҳамроҳӣ мекунад, сипос мегӯям. Шумо ҳастед, ки ман ҳар субҳ барои коре аз хоб мехезам. Шумо ҳастед, ки наворҳои маро тамошо мекунед. Шумо ҳастед, ки маҳсулотҳои сохтаи маро истифода мебаред ва умедвор ҳастам, ки шуморо дар курси нав, пахшҳои мустақим ва филмҳои оянда хоҳам дид.